Ассалому алейкум азизони дил, ҳар яки шуморо ба каналам хушомадед мегӯм. имрӯза видеомона сар мекунем ай магазин рафтан. ҳозир мерем ай магазин, як чизи даркориро мегирем ва хона мебиёем. инҷа кӯчаи мо на ай магазин чизои даркоримона гирифтем барои салата даркораи тамо имрӯз. як-ду чизу ба барои рӯи дастархона. имрӯз дар хонамон дадам, яъне ки хисрим дераждени доштанд, барои ҳамон кас тайёрӣ дидем. неҷа омадем мева мегирем, як-ду се намуд мандарину, сев, анор гирифтем. инҷа дастархон ман нимкола партофтам. бинёин чӣ хел безе партофтам. ман хел дай кору уста нестим, накардам хеле корура. ай дастам хушрӯ намеояд, барои ҳамин гапҳои безеб нагем. инҷа давоз боша салат мекунем. я салати осонак вай лаблабура мегзаронем. ай тиёрка, баъд dabolosh майонез мекунем. баъди лаблабу картошкаро мегзаронем. картошкаро камтарак намак мекунем, барои ки таъми хуб дошта бошад, шӯрак шавад. баъди вай бо майонез мекунем. ай болош. баъди майонез мо ягон намуд килки, ягон намуд моҳӣ ёки ягон намуд скумбрия ҳам бошад мешавад. ҳаваям ай болош мерезему. баъд савзира мегзаронем. ай тиёрка, баъди савзи донаи чикориро мерезему. баъд бо майонез мекунем. баъди майонез ба ягон 4-5 тухмам меҷӯшонем. ай болошам хе мекунем. баъд бо майонез мекунем. баъди майонез баъд донаи анорро мепошем дар болош ба хости дили шумо. инҷа озиқа самбуса мекунем. ина фарши самбусарам тайёр кардем. мурчи зира задем, намак кардем. ин хамироша. ҳозир имрӯз ман вақтам кам буд, самбусаи қаватӣ накардиму, ҳам хел самбусаи беқават мекунему мепечонем. баъд духовка мепазем. на уҷои меҳмоно омадану салатмона буридем, рӯи дастархон бовардем. инҷа да уже меҳмоно шиштагиян, хай соҳибҷашн ҳоли наомада. успед накардам ки дига чизома видео кунам, омадани соҳибҷашн ва торт буришонам. бахшиши зиёд уже меҳмоно рафтан, дастархона ҷамъ кардистам, чизоро ҷобаҷо кардистам ки вақти зимистонда агарам хе бестан нам мегиранд, барои ман ҳар чиза дар салафани худаш медозем, бо то идафъа меҳмон омаданам. дар хонаи мо одами ширинихӯр несте, барои ҳамин ҳечкас намехӯрад ширинира. анам хеле дӯстони азиз, агар имрӯза видеомон ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монен, комментария монен. савол диен дар комментария, кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. раҳмати калон ки то охири видео моро дастгирӣ кардем, тамошо кардем. барои тамошо карданатон раҳмат. мевае ки ай бозор харида будем, ягон онқа кам нашид, ягон меҳмон мева нахӯрда. дар зимистон худо медонем ки одамон мева намехӯранд. қандорам ҷобаҷо мекунем. баъди ҳамин видеои мо ба охир мерасад.